Салом алейкум, бародаро. Ина Redmi Note 12, бародаро, пачка чи хеле дидесен, телефон нава ина. Шумо телефон биёрем, бародаро, болои сумтен, хеле ҳам мешавад. Телефон тен, болои сумтен. Телефони пачка пачка тон. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Любой хе телефонро дорем, бародаро. Ина шумо телефон биёрем, болои сум алиш мекунем, метем, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Баҳор, магазин якай Сипунай. Бозори Фаровондам, бародаро, точка дорем. Уҷода шогирдон пеш хидм, бародаро, алиш палиш да пеш хидм бина, бародаро, нава телефон. Redmi Note 12 ҳа ина. Нигоҳ кунед, чӣ чӣ дорад дар таркибаш ина. Нигоҳ кунед, бародаро, ина чӣ хол дошта хай дараш. Ина телефон нава ина. Ина. Зараникош қатия ина, бародаро. Телефон бениҳоят навай. Хай читон мефурад дига ина, дига хеле ягон ҷуда нест ина, бародаро, марҳамат ина. Пачка ина. Redmi Note 12 ина, бародаро. Шумо телефон биёрем, болои сумтен мешавад хеле ҳам телефону зараник паранг дора. Телефон чӣ хеле телефоне биёрем, болои сумтен масад мешава ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро. Ина комби телефон айҷа.